Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям, ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш я лайки бепул ва подписатсияра бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонем, подписатсия кунен, лайка бизанен ва зангулаи канала давзесен монен, то ки ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. бародарои азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестен. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, подписатсия кунен, лайка бизанен. мо видеои нав баҳри шумо ҳар рӯз пешкаш менамоем. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. ҳамин бисёри бародаро хоҳиш карданд дар комментария ки дар ҳамин видеотон хачибек монед. ина марҳамат баҳри шумо хачибек. мошини аввалини мо Opel Astra F дар кузови хачибек, солаш 1996, мотори 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат. нархша 29 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. состоянияш хуб, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100% дастрошна фурӯхта мешавад. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови универсал, солаш 1992, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар хуҷанд. нархша 15 000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. чӣ хед десен ки состоянияш хуба, ягон дар надорад. краска талабам нестад, 4 баллонаш навай, мотор ходовой навай, 1 соли дига ҳуҷҷат дорад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотош аз худи соҳибаш пурсон шен. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G, солаш 1998, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 46 000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. состоянияш чӣ хед десен, хуба, ягон дар надорад. краска талабам нестад, 4 дар электропакет, мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100%, ягон дар надорад, дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотош аз худи соҳибаш пурсон шен. хуб дӯстони азиз, дар ҳамин комментария бисёртар хоҳиш карданд ки ягон хундай монед. ина марҳамат баҳри шумо хундай саната, солаш 2007, мотор 2.4, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 51 000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. ҳачхе шумо дидесен ки камтар краска талаба, состоянии даруна берунаш камтар краска талаба, дарунаш собзай, мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки 1 сола ҳуҷҷат дорад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотош аз худи соҳибаш пурсон шен. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Nissan Maxima. бародарои ҷон, камтар вақтро намегирам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонем, подписатсия карда нестен. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, подписатсия кунед, лайка бизанед, зангулаи канала давзесен монед, ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш мегардад. хуб, мошини навбатии мо Nissan Maxima, солаш 2001, мотор 2.4, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 28 000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. чӣ хед десен, состоянияш хуба, мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. марҳамат, каси мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дига маълумотош аз худаш пурсон шен. мошини навбатии мо Mercedes-Benz, солаш 1994, мотор 2, сӯзишвориш бензин, умуман газ задагӣ нестай.
коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. Нархша 38,000 сомон гуфташа. Марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занем, бо муомила дорад. Чӣ хел десем бародарои ҷон, мошин ягон дард надорад, состоянияш хубае. Мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. Краска талабам нест. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки ҳамин навакида аккумуляториш ҳалиш кардаги бида, бо 1 соли дига ҳуҷҷат дорад. Марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дига маълумотҳои худаш пурсон шавед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо Camry 2. ҳамин бародар бисёр хоҳиш кард ки дар ҳамин навород ягон Camry 2 мон. Мо хоҳишамонро рад накардем, ина Camry 2 мондем. Солаш 2007, мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, дар ҳеҷа қайд кардаги наистагӣ нест дар шаҳри Душанбе, яке мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархиш 98,000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Марҳамат, каси мошинхарӣ занг зад, бо муомила дорад. состоянияш хуба, ягон дард надорад. Краска талабам нест. Мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дига маълумотҳоро худаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови хачибек, солаш 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Ҷаббор Расулов. Нархиш 32,000 сомон. марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки ягон седан монед. Мо хайна хоҳиши шуморо рад накардем, гуфтем ёфтем як седан баҳри шумо пешкаш мекунем. бародарои ҷон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам видеоро тамошо кунед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. хуб, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан, солаш 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар хуҷа. нархша 27,000 сомон гуфташа. марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. состоянияи мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100% ягон дард надорад, дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарӣ занг зад, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумотҳоро аз худи соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Opel Astra, солаш 2006, мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, яъне сариялка, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 53,000 сомон гуфташа. марҳамат, каси мошинхарӣ рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, краска талабам нест. 4 дар электропакет. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки задагӣ пусидагӣ надорад, 100% дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарӣ занг зад, бо муомила